салому дуруд ба мухлисони барселона ва канали барсатиҷӣ. шаби гузашта барселона дар даври 33-уми ла лига дар меҳмонӣ бар зидди реал сосьедад рақобат намуд. имрӯз мо дар бораи ин бозӣ ва натиҷаи он пурра бароятон маълумот медиҳем. аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро хави чунин интихоб намуд. дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Дани Алвес, Жерард Пике, Рональд Араухо, Жорди Алба, нимуҳофизатгарон Серхио Бускетс, Френки де Йонг, Гави, ҳамлагарон Абамеянг, Усман Дембеле, Ферран Торрес. аз шурӯи бозӣ футболбозони Реал Сосьедад дар нимаи майдони Барселона онҳоро иҳота карда прессинг менамуданд ва дар ин вазъ каталониҳо таоман имкони ҳамла карданро гум карданд. дар дақиқаи нуҳум қариб буд ки бо як паси олӣ Абамеянг 1-1 бо Ремиро мебаромад, вале дарвозабони Сосьедад сари вақт аз дарвоза берун баромада тубро соҳиб шуд. баъдан Усман Дембеле аз кунҷи рости ҷаримагоҳ бо пои чап зарба зад, вале зарбааш ба сутуни дарвоза бархӯрд. футболбозони Реал Сосьедад мехостанд зуд ба аксулҳуҷум гузаранд, вале тубро берун аз ҷаримагоҳ Гави соҳиб шуда ба Торрес партоф кард. Ферран бисёр зиракона кор карда ба ҷои зарба задан тубро ба Абамеянг ҳаво дод ва ӯ бо зарбаи сар исои бозиро кушод. баъди гол ҷараёни бозӣ хеле ором сурат мегирифт. дар дақиқаи 29 Усман Дембеле аз канони рост тубро ба Френки де Йонг ҳаво дод. хеле зарбаи хатарнок Френки иҷро намуд, вале каме дуртар аз дарвоза. баъдан 11 тубро ба Серлот ҳаво дод ва ӯ аз кунҷи дарвоза бо сар зарба зада, вале рост ба дастони Тер Штеген. дар дақиқаи 39 Ферран Торрес аз кунҷи чапи ҷаримагоҳ бисёр зарбаи хатарнок зад, вале каме дуртар аз дарвоза. баъдан Абамеянг аз канори рости ҷаримагоҳ зарба зад, аммо зарбаи ӯ ҳам дақиқ набуд. баъди ҳамлаҳои Барселона зуд аксулҳуҷумҳои Сосьедад шурӯъ шуд. зарбаи задаи Субимендиро бо сар Араухо дур кард. баъдан Серлот се муҳофизатгари Барселонаро бо як пас фиреб дода Исакро 1-1 бо Тер Штеген баровард, аммо ӯ натавонист ки аз ин ҳолат истифода барад ва хеле зарбаи бад иҷро кард. бо ҳамин қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. дар 2 дақиқаи аввали қисми дуюм Серлот аз ду ҳолати 100% гол задан истифода бурда натавонист. дар ҳолати аввал Рональд Араухо Барсаро наҷот дод, баъдан аз масофаи 2 метр ба дарвозаи холӣ зарба зада натавонист. дар дақиқаи 52 Исак Пикеро фиреб дода мехост ки ба ҳамдастааш пас диҳад, вале Араухо сади роҳи паси ӯ гардид. дар дақиқаи 58 баъди паси 11 Серлот аз кунҷи чапи ҷаримагоҳ зарба зад, вале Тер Штеген Барсаро аз гол наҷот дод. ду имконияти нотакрори гол задани Сосьедадро Серлот барбод дод. дар қисми дуюм Реал Сосьедад таоман рафти бозиро дигаргун кард ва чунон ба Барселона фишор меовард ки каталониҳо ҳатто аз ҷаримагоҳи худ берун омада наметавонистанд. дар 20 дақиқаи қисми дуюм дарвозабони Сосьедад таоман бекор монд ва қариб хобаш мебурд, чунки Барселона ҳатто ба дарвозаи ӯ наздик шуда наметавонист. дар дақиқаи 68 11 аз канони рост партоф кард, вале ягон футболбоз ба туб расида натавонист ва Тер Штеген моҳирона тубро берун аз ҷаримагоҳ кард. дар дақиқаи 74 Ферран Торрес аз канори чап паси олидараҷа ба Гави дод ва Гави аз масофаи 10 метр натавонист ки мустақим ҷониби дарвоза зарба занад. чунин имкониятҳо шояд як маротиба дар як бозӣ пайдо шавад. довари бозӣ 10 дақиқа ба бозӣ илова кард, аммо ин ҳам ба футболбозони Реал Сосьедад имкон надод ки ҳисобро баробар созанд ва бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Барселона бозӣ хотима ёфт. аз ин гуна бозии Барселона дар қисми дуюм қариб нафасгир мешуда. ҷои баҳс нест ки Барселонаро хеле толияш баландӣ кард ки мағлуб нашуд ва билова бар ин бо 3 имтиёз ба даст овард. вақте ки аз дақиқаи 55 Пике, Араухо, Алба ба замин меафтиданд ва талаб мекарданд ки онҳоро иваз намоянд, қариб инфаркт мешуданд. дар майдони Реал Сосьедад ҳамеша Барселона бозии душвор мегузаронад ва бозии дирӯза низ мисли ҳарвақта душвор сурат гирифт. мушкилӣ дар чӣ бошад маълум нест. шояд футболбозони Барса баъди мағлубият зиёд рӯафзуда шуданд ё ин ки баъди аз даст рафтани ҳама гуна унвонҳои қаҳрамонӣ дигар хоҳишу ангезаи бозӣ кардан надоранд. суол ба муҳофизатгарони Барселона: чаро тамоми ҳамлаҳои Барса фақат аз канори росту чап сурат мегирад? рақибон аллакай ба ин одат карданд ва дар мавсими оянда ба осонӣ онҳо чунин тактикаро шикаст медиҳанд. бояд ҳамлаҳоро бо ниммуҳофизатгарони марказӣ ва ҳамлагарон низ роҳандозӣ намоянд. суолҳои зиёд махсусан ба Ферран Торрес
вуҷуд дорад ки дар се бозии охир ба ғайр аз партофтҳои бенишону пасҳои зиёд ба қафо чӣ натиҷа нишон дод? Чаро Мемфис Депай ва Адама Троореро дар ин мавқеъ намесанҷад? Баъди ҳар як расиш футболбозони Барса ба замин меафтанду намехезанд. Чунин ба назар мерасад ки онҳо дар муҳорибаҳои бидуни қоида иштирок карда ба нокаут мераванд. Гарсия низ бори дуюм аст ки вориди майдон шуда ҳамон замон ҳолати хатарнок барои рақиб эҷод мекунад. Барса тамоман мувозинати бозиашро гум кардааст ва ба ин суол бояд сармураббӣ бо ёрдамчиёнаш ҷавоб гӯянд. Аз мавсими 2005-6 то ин дам ин бори дуввум аст ки фоизи идоракунии тӯбро дар сатҳи пасттарин нишон медиҳанд. 66% идора кардани тӯб ба фоидаи футболбозони Сосьедад буд. Зарбаҳои мустақим ҷониби дарвоза 51 ба фоидаи РЕАЛ СОСЬЕДАД. Философияи Барса куҷо шуд? Ба ҳар ҳол Барселона аввалин дастае ҳаст ки дар соли 2022 дар майдони РЕАЛ СОСьЕДАД ба дарвозаи онҳо гол задааст. Бори охир ин даста дар майдони худ 18 декабри соли 2021 ба дарвозааш гол сарда буд. Ҳарчанд ки фосилаи имтиёзҳо байни Реал ва Барса ба 15 расид, вале ин аввалин ғолибияти Барселона дар се бозии охир аст ва мо онро ба шумо табрик мегӯем. Шумо дар бораи бозии дирӯзаи Барса чӣ фикр доред? Ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкори ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.